салом алейкум ба ҳама тамошобинон, ман Самиев. умед шумо бошад дар канали Webmaster қарор доред. дар ин видео шумо дар бораи пайдоиши яке аз ширкатҳои калонтарин дар ҷаҳон ки бо ширкати Apple рақобат мекунад, ширкати Samsung маълумоти пурра мегиред. гарчанде ки ин мавзӯъ дар видеои гузашта набуд, аммо бо хоҳиши тамошобинон ман ин мавзӯъро пешкаши шумо карда истодаам. шумо низ метавонед мавзӯи дилхоҳатонро ки дар охири видео пайдо мешавад интихоб карда дар комментарий нависед. ман ҳатман ҳамаи онҳоро ба назар мегирам. ба ҳама тамошои бофароват рафтем. дар шаҳри Тегуи, Корея, 1 марти соли 1930 соҳибкори ҷавон Ли Бёнчхол тиҷорати хурди худро оид ба фурӯши орди биринҷ мекушояд ва маҳз аз ана ҳамин анбори на он қадар калон дар шаҳри Тегуи, Корея оғоз мегирад, ибтидо мегирад таърихи ширкати Samsung-е ки ҳоло мо медонем. дар он солҳо Корея яке аз колонияҳои Ҷопон буд, яъне дар зери тасарруфи давлати Ҷопон қарор дошт ва ба тиҷорат машғул шудан дар он солҳо хело мушкил буд. ба ҳама ин нигоҳ накарда Ли Бён дар соли 1938 аллакай маҳсулотҳои хӯроквории худро ба Кореяи Ҷанубӣ ва Чин содир мекард. Ли Бёнчхол аллакай дар солҳои 1950 мехост тиҷорати худро бо қитъаи Америка ба роҳ монад, аммо ҷанг ба ин нақшаҳояш халал расонд ва баъд аз ҷанг президенти он вақтаи Корея дар давлат як қатор ислоҳотро ҷорӣ мекунад ва яке аз чунин ислоҳотҳо ин дастгирӣ кардани ширкатҳои хурд буд ва дар байни ин ширкатҳо бошад ширкати Samsung низ қарор дошт. рушди фаъоли тиҷораташ ба Ли Бёнчхол имконият дод ки дар ҳамон солҳо тамғаи тиҷоратии Samsung-ро ба қайд гирад. калимаи Samsung дар забони кореягӣ тарзи дурусти талаффузаш Самсон аст ва маънои сеситораро дорад. бо такя ба маълумоти Википедия сабаби чунин номгузорӣ кардани ширкат аз тарафи Ли Бёнчхол ин дар се писар доштани вай аст. ҳозир каме дар бораи тамға, нишона ё ин ки ба забони русӣ логотипи ин ширкат гап мезанем. ин ширкат логотипаш ҳамагӣ 5 маротиба тағйир ёфтааст. ана ҳамин расм аз соли 1938 то соли 1958 ҳамчун нишонаи ин ширкат истифода бурда мешуд ва дар он вақт ширкат маҳсулотҳои макаронӣ мебаровард. монедама ки шух будаед. ана ин нишонааш бошад. дар солҳои 1969 соли 1979 арзи ҳастӣ кардааст. аз соли 1980 то соли 1993 бошад ана ҳамин расм ва аз соли 1993 то соли 2015 расме ки аллакай ба мо шумо маълум аст, нишонае ки аллакай мо шумо мешиносем, Samsung. баъд аз соли 2015 то ин ҷониб танҳо калимаи Samsung мондааст халос. Samsung ин на танҳо як ширкат, балки ҷамъи ширкатҳое ҳаст ки таҳти як роҳбар ва таҳти як тамғаи Samsung Group муттаҳид шудаанд. масалан танҳо дар ширкати Samsung Electronics 370 000 одам кор мекунад, ҳоло он ки дар ширкати Apple ҳамагӣ 80 000 одам. аҷоиб, интересно. танҳо дар охирҳои солҳои 60 Samsung қарор қабул мекунад ки маҳсулотҳои техникии худашро барорад ва аввалин техникае ки бароварда буд ин телевизиони ранга не балки сиёҳсафед, яъне ба забони русӣ чорнибели аст. дар соли 1983 бошад аввалин маротиба компютери худро баровардааст. Samsung аз оне ки мо медонем хело ва хело калонтар аст. дар ширкат тақрибан 5 миллион одам кор мекунад ва на танҳо смартфон, планшет, ноутбук, мошинаҳои ҷомашӯӣ ва яхдон, балки танк ва роботҳои ҷангӣ, либоса, таҷҳизотҳои тиббӣ, киштиҳои борбар, киштиҳое ки газ ва нефт мекашонанд, киштиҳое аз ҳама калонтаринро низ месозад. инчунин ширкат ба сохтани биноҳои баландошона машғул аст ва чхеле ки агар видеои пешинаи маро тамошо карда бошед, бештари
микросхемаҳои айфонро низ ҳамин ширкат мебарорад. Ширкат инчунин мошинҳои сабукравро низ мебарорад ва ба хизматрасониҳои молиявӣ низ машғул аст. Бурҷ Халифа бинои баландтарин дар ҷаҳон ки дар Арабистони Саудия аст, ширкати Samsung сохтааст. Баландии ин бино бошад 828 метр аст. Ва як факти ҷолиб дар бораи ана ҳамин бино, барои тоза кардани оина, яъне тирзаҳои ана ҳамин бино 3 моҳ лозим меояд. Баъд аз 3 моҳ вақте ки коргарон тирзаҳоро тоза карда шуданд, боз аз нав ба тоза кардани тирзаҳои ин бино шуруъ мекунанд. Нав меган шидемака ки бо айсарака сар мекунанд. ҳозир бошад шумо мефаҳмед фактҳои ҷолиб дар бораи ан ҳамин ширкат. DVD-ро аввалин маротиба ширкати Samsung сохтааст. дар соли 1993 бошад аввалин маротиба телефонеро сохтааст ки ҳамагӣ 100 грамм вазн дошт. Инчунин аввалин телефоне ки MP3 яъне плеер дошт, ширкати Samsung сохтааст. Соати дастиро низ ана ҳамин ширкат сохтааст, зеро ширкати Samsung ҳар сол барои тадқиқоти барномаҳои нав 14 миллиард доллари амрикоӣ ҷудо мекунад. дар соли 2012 бошад ширкати Samsung 5 миллиард доллар барои барномаҳои маркетингӣ ва 4 миллиард барои реклама сарф кардааст. ба фикри ман ҳамин видео шумо хеле чизои нав ёд гирифтем. Агар ҳамихе боша видеоро поделиться кунед дӯстову шиносотонда ва ҳозир метонем интихоб кунем мавзӯи видеои ояндара ва баъд метонем лайк монем, подписатсия кунем. Инҷоро биҷиқем, тамом. Ва ҳама барори кор дар паноҳи Аллоҳ хайр.